ҳамадонӣ ва дигар ҷойи туристон хулас бошум мераса. ҳар ҳафта пашти бошум туристони баробаради азиз аз зуми канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Аккаи Нозим марҳамат, срочно боротона занг дада роҳ кунед бародари азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ана дарвоза дӯстон. бисмилло мегем, аз дарвоза дохили хона мешем. хона назди ҳавлигӣ ҳай. чӣ хел мебинен мардами маҳалла ҳама зиндагӣ дора. маҳаллаи обод. И дар аму ноҳияи восеъ ҳай, наздики шаҳр дай. дӯстони азиз, навора бо диққат тамошо кунед. беҳтарин хона дӯстон. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восеъ дар кӯчаи Амиршоевай. биненда чӣ хел хона зурон. масоати 4 соати хат дӯстони азиз ва 5 дар хона дорад дӯстони азиз. 2 та подвал дорад дӯстони азиз. нархи соз. ин хона дӯстон хоб нашод масъалаи мактаб, масҷид, беморхона, садик ино иншоалло наздиканд дӯстон. яъне ки масофаи дур надоранд, наздиканд. ин хона ҳам дар ҷои обод. нархи дастрочна савдо мешавад. срочна нафаре ки мехарен ва шахсиятҳое ки аз ноҳияи восеъ хонаи назди ҳавлигӣ ремондори фасон хоҳиш карден, мо наворуш кардем, шумо бинед. ба ҳам хотир мегем дар камен нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор. нарх 430,000 алиш бо электромобил дӯстони азиз. шароитҳои беҳтарин, марҳамат, занг бизанед аз уми канали мо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаҳотон ранги ҳамин хонаҳо яко видеонавори фасон карда партоен, ман рекламаи хушуш мекунам. ана ин хона нархи зур неки. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар. масоати 4 сотиқ замин дора ва 2 дар хона дора. чӣ хеле ки дар видео тамошо кардасен дӯстон. пешакӣ мегем нархи хона бо маслиҳат. ҳамин шахсият гуфтанд ки муомилаи соз мекунем, иншоалло як нархи аниқ дамиемда хонара метем. касоне ки мехара ҳамун нафаро дар WhatsApp ё ки рақамҳои дастӣ занг бизанен, чақчақи соз дора. пеши вокзали Калондай. 4 сотиқ замин дора, 2 дар хона дора. хоб калидор дора. WhatsApp шона мегзорем, дастӣ мегзорем, муомила мекунем. обсвет дора. хонара дӯстон 10 сол пеш сохтагиянд. 2 хона 4 ба 3 бания дора. мактаб, беморхона, масҷид, аптека ино ҳастай. ҳуҷҷат техпаспорт дора. нарх бо маслиҳат. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанед бачаҳо. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ қабулкардагӣ. ин канали Саудо ТВ дӯстон, Саудо ТВ ҳай. медонем барои чӣ? барое ки дар ин канал фақат хариду фурӯш. савдогар бо харидор, яъне ки савдогар бо харидор шинос мешавад дар ҳамин навораи мо. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. 3 этажай. 2 хонагаи 45 квадратаҳай. ҳамин одам да срочнай баъд сум дар кош ба ҳамон хотир мега ки вақте ки ман срочна гуфтам ку дӯстони азиз, бифаҳмем ки бояд дар ҳолу савдо шава. ҳастаи нафароe ки мисол хонаҳошона фурӯш намемонанд, 1 моҳ 2 моҳ мегӯянд ки ҳамин шахсиятмон гуфтанд ки бояд ман тезда савдош кунам. доми 17 3 этаж, обсвет ҳамаш ҳастай қоидави, нотариус ҳастай, мақсад мактаб, нотариус, мағозаву кафе дар назди хона мебошад. бозорам қарибай. нархи созиш мондан, арзонтарш мондан ки буфурӯша. 270,000 сомонӣ. абача дар 270,000 сум аз сентри ноҳияи Файзобод шумо чӣ мекунед? хонаи духонагаи ремонтои зур қадӣ мехарен. кадумитон занг мезанен дӯстони азиз, бигӯен ки ман аз канали Саудо ТВ тамошо кардам. чунки ҳамин навораи моро дӯстони азиз бисёри блогерчиҳои пайдош дагиянд, мегиранд дар ютуб, дар тикток, инстаграм мепартоянд. ба ҳамун хотир кадумитон ки занг заден бигӯен ки агар аз канали ман тамошо карден, мегӯянд аз канали Саудо ТВ дидам. баъдан он нафароe ки навораи моро рӯбардор мекунанд, дӯстони азиз, ҳамин корро накунед. хубиш қатӣ мегӯям ки ҳамин видеоотон да чӣ мега жалбат мезанем, баъд ҳамун меҳнатотон ҳайф мешавад. ҳамон хотир пешакӣ мегӯемтона. дар кадом канале дидем, дӯстон аз Саудо ТВ хафа нашен. огоҳӣ аз мо.
оиди хона дӯстон 270,000 сум духонагаи 45 квадрата рақамҳои дастӣ мегзорем. аз уми канали мо муомила мекунем. дар ами видео лайк мегзорем, дар канали мо обуна мешен. агар ки шумо хонахар бошен, заминхар бошен, квартирахар бошен, ин канали Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. ба ҳамн хотир ҳамин хеле гапҳо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Саудо ТВ ба пеш хонаҳоро гарини савдо мекунад. ба ҳамн хотир роҳи кадан мегиранда охӣ. як хонаро мефурӯшӣ ку бо ҳаму соҳибхона бо ҳаму ҳамсояша мега, я акаша мега, додарша мега ки ҳамин канали Саудо ТВ гарини пешрафти сай. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи Парқамчӣ будааст. 4 ҳуҷрага масоҳати 14 сотиқ замин. ин 14 сотиқ заминам беҳад масоҳати калонае ки хонаҳои назди ҳавлигиан. ино чарогоҳ нестанд ёки зироаткорӣ нестанд. нархи соз 2 та вана 14 сотиқ замин, об свет ҳастай. хоб свет ҳастай, хоб об дора, ҳуҷҷатҳо 100%. хоб фақат нафарое ки конкретно харидорен алоқа мебироен, занг мезанен, иншоалло муомила мекунем. дуошёна мебошад боз хона. бо ҳама чизҳояш фурӯхта мешавад. 360,000 сомонӣ. дар 360,000 ҳамин ду этажра метавонӣ бихарӣ бачаҳоча. марамат аз уми канали мо алё кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бачаҳоча биқапен 80 сотиқ замин. пожалуйста. 4 дар хона, калидор бо подвалаш, шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти чӣ меган худчархӣ дӯстон, худчархӣ боло будааст. ҷамоати деҳоти худчархӣ. ватсап ёки рақамҳои дастӣ мегзорем, занг мезанен. об свет ҳуҷҷатҳо ҳастай, гирдаш бо сетка маҳкам, 40 то дарахт дора, чормағзу бодому дигаро. ина нигоҳ кунен, як ҳафта пас мепазад. хоб дӯстони азиз, ҳамин наворои мо дар ҳарчанд ки шумораи тамошо мисол просмотро 4000-5000 ҳам бошад, не ки ҳаму чӣ қадар обуначӣ дорем, иншоалло уно хонахаро ҳастанд. чунки баъзе каналҳо ҳастанд ки хона мошин навор мекунанд. ба ҳамн хотир ҳаму 50,000 қариб обуначӣ мардуми хонахаро ҳастанд. хитон хит карде на. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. далши хонаҳо бо сурат видео када мешавад. тамошо кунем. ба ҳамн хотир видео кадароӣ кунем, мо рекламаи хушо кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 8 сотиқа. ремонти зурай нигоҳ кунед чӣ қадр фасонак. лекин нархи зур. 6 комната, 8 сотиқ замин. деҳаи Истиқлол аст ку дар Амуҷаҳай. шаҳри Ваҳдат. ваҳдат дӯстон ҷои ободае. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол. ҳуҷҷатако 100% ремонтако хушроакай. ҳамин нафари дар кора ки хонара бихарава ба нархи арзон мондем, бихарада зиндагида сар бикунад. дарвозаи фасони хайтек. ин ҳамин хеле ҳолат срочна 250,000 сомон савдо карда мешавад. марамат дӯстон, худотон боз пурсон шен. наворо чӣ хеле дӯстон, маъқул шид ё ки нашид, хонаҳо арзонанд, қиматанд, фикротона нависед, ман ждатон мекунам бачаҳоча. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо нархи бениҳоят арзон астае ки дӯстон азиз, масоҳати 9 сотиқа, 3 ҳуҷрага, наздикии ГЭС, Леваканд, Сарбанди Пешина. ҳамин шаҳри Леваканд, шаҳри Сарбанд дӯстон, ҳамин территория ҳам ободае, чунки ҳамин тараф бисёр рӯй мекунанд. баъд нархҳошам нархҳои созае. 2 дархонаи 6x3, 2 калидор дора, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. бо як хонаи зимистоншинак отдельни дора бачаҳоча. 9 сотиқ замини калон дора бачаҳоча. дар масъалаи барқ об 24 соата. барқ обаш 24 соата дӯстон азиз, назди ГЭС-ай. боду ҳавои форам дора, дам мегирӣ, дача, муомилаи соз дора. нарх 210,000 сомонӣ. ина бачаҳоча успеҳ кунем, бигирен аз уми канали мо Саудо ТВ.
یک تا لایک مونین. میگذاریم به هشتمین خانه فروشی نزدیک حولگی در کانال سعودو تیوی. حوزی پادپیسیت سکنین که بچه ها یکی دیر نکنین. میگذاریم به خانه نوبتیان در شهر دوشنبه های 3 حجرگاه های 1.8 سوتیق زمین داره دوستان عزیز. سروش نه بعد سعودو کرده میشوه. واتساپ شون هم میگذاریم از نومی کانال ما سعودو تیوی زنگ میزنیم برادر عزیز. ان شاء الله معامله سوستون میکنم. با اون خاطر میگم که دوستان 2 دونه 3 دونه صورت روی نکنین. اگر که خواین خونه هاتون سعودو شوه همون خونه تون ویدیوی فاسون کده پرتوینه ادرسش پر روی کنین که همون خونه کجا ده های کدام محله های خب کدام محله و ده و کدام رایون های خب مکتب مسجد دور نزدیک همش نویسونین که مردم تماشا میکنن دوستان. بعدا همون ادرس رو پر نویسونین حجت دوره ندوره. خلاص ویدی خانه 250,000 سوم در ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه. میگذاریم به نهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. هستین افرایی که از فرخور خانه خر باشین پس تماشا کنین. خانه نزدیک حولگی مساحتی 6 سوتیقه و 2 در خانه دارد دوستان گرامی. در شهرک ناحیه فرخور شهرک میگه. ادرس عمری خیام پیشی مسجد خانه رحمت الله الکتریک 2 خانه 1 آشخانه 1 بانیا درونش ده. منتش کدگی های گیردوانش محکم های او دوره دکمنت دوره 2 خانه دیگه قدول قطی دوره. خب فقط نفرای کنکریت نو خریدار زنگ دارن سوم در کشته میفروشیم شد 250,000 سوم نرخی خانه نزدیک حولگی در ناحیه فرخور بودره. اینمی خانه های میفروشیم مرامت زنگ بزنیم بچه ها. کوارتیرای فروشی هسته که 2 کامنتگه کوارتیره در 3 موشیونه مساحتی 40 متری کواردراتی 8 میکرورایون شهر حصار رسانه گرامی. نرخی سوز سروش نه فروشی خانه یعنی که 2 حجرگاه 40 کوادراته 3 متر اوبسپیت دومی دوره هسته سروش نه سوندرکور 241,000 سومانی. مرامت دوستان از دومی کانال سعودو تیوی زنگ زنین انشاءالله با سعودوی سوسون میکنم. 2 خانگاه 3 متر اینمی دام دوستان گرامی خیلی جای زورم. بچه‌ها عزیز این روزا نوار با 11 دونه خونه تمام شد. چیزی که رویم کردن چیزی که خویش کردن چیزی که یافتم همشه خشرو کده فهموندم تون دلشی در واتساپ خونه هاتون ویدیو کده پرتین یکی رفته خدم خشرو کده ویدیوش میکنم فروشتن میگذارم. نوارا کدومی توخیر تماشا کرد نویسه که من تماشا کردم توخیر 1 تا لایک مونین در کانال ما پادپیسیت سکنین. مایل خیر.